Салому алейкум, бародару. Полша даём Познанда, шаҳри Познанда. Як прогулка бромадем. Ина як қақати 1 сол пеш дар ётон боша як видео карда будем дар YouTube. Фарсагем дар Будапешт. Иншаллоҳ видеора интизор шавем. Видеоҳои нав, яда гап хабарои нав. Алҳамдулиллаҳ 2024 як 13 казда сабаб шидем визои коришо нагирифтан омадан. Имсол алҳамдулиллаҳ бо результати хубтар нишон додем. Чанд кас уже як 14 кас гирифт бо ва ажданиям ягон 10 каси дигар.